Стидуо очаруи ҷойнамозай маймашон маҳкам шид матада вызов мепартом буқа бародарои мурдаги ай сар зинда меша. салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли подписчикони Rap Portal. ин барномаи Rap News мебошад ва имрӯз якчанд хабарҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. хабари имрӯзаи мо аз рэпере сар мешавад ки айни ҳол бениҳоят пешравии хуб ва репҳои хуб ҳам баҳри мухлисони реп, ҳаводорони реп карда истодааст. ин нафар албатта ки Навик MC мебошад ки боз як треки дигар омода кардааст бо номи модари фарзанди ғариб. тамошо мекунем якчанд лаҳзаашро ва интизори треки Навик MC мешавем. бадил қариб ба дида фосила раҳи дарозай бардошта дасти дуо очаруи ҷойнамозай. оё фикри ман дуруст аст? Ралик пешравии Навик MC-ро дида ин клипи беҳтаринашро пешкаш мекунад. ёдовар мешавем ки Ралик клипи нав карда истодааст. ёд мекардӣ агар меомадӣ ба петачока фаҳмидан мехости холӣ намемонд. MEB визов карантин батл дода буд ва якчанд реперон визови MEB-ро қабул карданд. MEB бошад дар ин навор мегӯяд ки визовтон қабул нест, чунки шумо дар реп ё барои батл баромадан бо ман сазовор нестем. ҳамун қадар одаме ки визифа қабул кард кадоми дид тамошо кард ва медона мақсад ягон таи шумо айма хафа нашен намешен шумо. баъди хомӯшиҳои зиёд Марио канали нав кард ва пешравиҳои худро сар кард. аллакай дар канали Марио як репе баромад бо номи ваксинаи ғарибо. баротон сад репам хонум чӣ дига меша уқа бародарои мурдаги ай сар зинда меша. шон MC қати як духтарак ки номуш гузел мебошад фит карда буд ки қариб ки ҳамаи ҷои духтарак метофта шумоу духтарака ақора чап карда буден. ина гузел кирта ва эзорро мол кард ва қати шон MC ай сар фит кард. реп да любой ҷо бачакҳои хезе ҳисор рафтану да бозору да кӯчаҳои ҳисор живои реп хонданд. ол якам мепурсад ти соқӣ не ки аҳамият буте дар сарш дорад тоқӣ. духтаракеро ки гуфтем кирта ва эзорро румол када қати шон MC фит кард. мутаассифона ина бо хича гаррени када қати кеш фит када бо ҳам ақора чапакш кадистам. как всегда дар стили хичай Карлеон. ҳозираш дар репери ки ранги Карлеон мехуна ё ки ранги Карлеон ай ухали репер нестай. клипчаи мошни ай тарафи Карлеон. марҳамат тамошо кунем. бародаро биёен ҳама каса шон MC-да ёрдам метиҳем. шон MC-да историяш инами кӯдакака мондак ва ай мухлисош хоҳиш кард ки бародаро биёен инами кӯдакака биёвем. дар ин ҷо бошад эмигрант ба Омон Ҷонс визов батл медиҳад. чӣ шуд ки бисёр аз реперон вақте ки карантин шуду бемориҳо омад вале нав батл кунак шиданд. вариант дорӣ ё қати ма батл мекунӣ ё ки ма прямо эфир мекунам тира қати абада ҳар та мақсад чӣ мекунам дабавид мекунам чӣ дисе ки задӣ амҷада мегӣ реп тамом чӣ хел чунки доди худо ғамзада шидагияю суруди оҳанги дилизор хондестай қати дишаи ғамзада. ҷадид кеш тасмим гирифт ки бо ҳамроҳии Аҷамстан як дуэт кунанд ё фит кунанд. карочи суруди Рамазона якҷоя бихонанд ва ба наздикӣ дар канали Аҷамстан клипиш мумкин бирояд. бестен хаб зверда иҷа як насиҳат кадай гӯш мекунем. як бузурге мегӯяд ки зиндагӣ ба монанди сигарае вақте ки гирён шид дигар чӣ бикашид чӣ накашид тамом мешавад. Омон Ҷонс ҳар рӯз қариб як одам да визов приказ батл додестай. ин дафъа бошад да як вайнер визов приказ батл дод. Темпа гум намекунем мерем дальше. Сеюм выпуск аз Игвайн матада вызов мепартом рӯзи панҷум, то есть рӯзи сешанбе соати 3 ба соати Москва тайёр ша.
این همی صورت چیزی را شما خید میکنن یا نه؟ من خید کردم که لند ماستر قطی نوی گیمسی فید میکنم. فاویک وقتی یکم بار تلفن دور شد و یکم بار خودش صورت گرفت. مرحمت چگونه بود؟ این صورت چه معلوم میشه که скоро که پاسو ازیا بولند فیت میکنه با فکرم پرابشکا شپاک میشوه. و در آخر باشد چون امسی به همگان میگوید که خود را احتیاط کنید در فکر خونگی باشین. مرحمت تماشا کنید. ای همتون خواهش میکنم پیش همه ستون احتیاط کنید. دوستان عزیز این بود خبرهای امروزه ما. اگر خواهید بی سامان کار کردن پس به رقمهای زیر ویدیو بودن مراجعت کنید. آنها به شما میفهمونند که چی طور باید بی سامان کار کرد. این بود برنامه رپ نیوز. خیر دوستان عزیز تا برنامه های آینده خود را و نزدیکانتان را احتیاط کنید چون که میگویند طبیب هر یک شخص خودی اوست. بسیاری بد گپ زدم با فکرم. شاد و فیروز باشید تا برنامه های آینده.